шумо бахши фиреби назарро тамошо доред. ин бахш воқеан бахши ҷолиб аст, чунки дар он наворҳое пешниҳод мешаванд ки бо тамошои онҳо лаҳзаи фароғат барои дилҳо бинанда ҳам таъмин мешавад, ҳам аз он рӯҳамон болида мегардад ва илҳом мегирем. инак шумо дар бахши фиреби назар бинандагони гиромӣ чун анъана навореро тамошо карда истодаед ки дар он як болопӯш ё худ бом ки дар зери он автомошине истодааст. ин болопӯш қариб ки нимдоира аст ва ба чашми мо он як зайл ҳамвор менамояд, вале вақте ки ин наворро то охираш тамошо мекунед, он тамоман тағйир меёбад, дигар мешавад. шумо бубинед дар зери ин бом ё худ болопӯш автомошина истодааст, аммо гап сари автомошина намеравад. ҷиҳати ҷолибии навор дар ин аст ки бом ё худ болопӯши автомошина тавре ки мо дида истодаем ин тавр нест, он тамоман дигар аст. дидед оинаро? дар оина болопӯш ё худ боми автомошина комилан дигар шуд. ин ҳамвории қариб нимдоира нест ин болопӯш, балки қисми миёни ин хамёза доштааст ва ба мисли нова хобидааст. акнун бубинед ки даст омад ва ин наворро гардиш дод, вале ин навор ҳамон хеле ки буд намонд, баръакс боз комилан дигар шудан гирифт. бахши фиреби назар идома дорад ва инак дар оинаи телевизорҳои шумо навори дигар ҳаст. барф борида истодааст, дар дохили хона ҳастед ва аз равзана ё худ аз тирезаи хона вақте ки ба берун менигаред, аз миёни хатҳои пардаи шумо ки дар равзанаи шумо ё худ дар тирезаи шумо овезон аст, ба берун менигаред, барф бисёр бо суръат борида истодааст, вале шумо бояд ба кор равед. шумо мебинед ки барф бисёр тез меборад, бисёр борида истодааст. ҳайрон мешавед ва савол медиҳед ки ман дар ин барфи чӣ гуна метавонам ба кор равам. ин барои шумо набояд мушкил бошад, чунки вақте ки барфро шумо аз дилхоҳ тангну мушоҳида мекунед, дар назари шумо он бисёр менамояд. фикри бисёр накунед, пардаро яктарафа кунед ва мушкили шумо тамоман ҳал мешавад. босубот ба кори худ равед ва аз пайи корҳои худ шавед. лаҳзаи такрори наворро бубинед ва худатон мушоҳида кунед ки оё гуфтаҳои мо дурустанд ё не. бахши фиреби назар бошад бо пешниҳоди ду навор ба поён мерасад. сарбаланду пирӯз бошед.